ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама дӯстон, шахсоне ки канали мошини савдоро ҳаррӯза тамошо мекунанд. Як бори дигар бародаро хуш омадед. имрӯза навборда 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. мошинҳои хубанд, нархҳои дастрасанд. умедворам ки тамошо мекунед, лайкзориро фаромӯш намекунед. мошинҳои хубанд бародаро, тамошо кунед то охира. боварӣ дорам мошини дилхоҳтон меёбед ва харидорӣ мекунед. ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо чун ҳар вақта дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо ватсап ҳастед, ами рақамҳо метавонед равон кунед мода ва мо боша дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. зинда бошед бародаро ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат бародаро дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Mazda 6 ки соли барориши 2002 солае. абиём мотор боша 816, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад, камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. ҳолати мошина бародаро бинед дар кадом мошин мақсад дар кадом ҳолат қарор дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. 36500 сомон мошина нарх карда бародаро соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 222000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дорад. дар ҳамин рақамҳо бародаро ватсап имо дорад соҳибаш. метавонем ба тариқи ватсап иморо муроҷиат кунед. барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. эълони навбатӣ ҳаст бародаро. комбайни фурӯшӣ барои шолӣ гандум ҷав ҳамаша гуфта мегзарона. ягон камбудӣ дард надорад. мегирӣ кора сар мекунӣ. фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри ҳисор қарор дорад бародаро. 45000 сомон нархш кадай. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро ватсап имо ҳастай. шахсони харидор метавонем барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро ай худи мақсад соҳиби ҳамин комбайн дарёфт кунед. марҳамат занг занед, харидорӣ кунед. хундай портери фурӯшӣ дорем бародаро ки соли барориш 2007 солай. абиём моторош 28 type CPI, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш автоматай. мошин дар шаҳри душанбе бародаро қарор дорад. ҳолати мошин фтай беҳтарина беҳтариношай. ягон расход надорад, документ дорад, фақат мегирӣ ҳаиш мекунӣ. нархша бародаро соҳибаш гуфтесай 80000 сомон ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 487000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, биёед ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби портер дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаст бародаро. Opel Astra F ки соли барориш 1994 солай. кузов универсалай. абиём мотор боша 6 литрай. сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина ин ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ бародаро қарор дорад. 23000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 140000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F соли барориш 1997 солай. абиём мотор боша 6 литрай, кузови универсал, сӯзишворӣ боша газу бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин гуфтай ҳолаташ хуба, як камбудӣ дора, як чашкиш кафидагиай тамом. дигар камбудӣ надора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри душанбе 28000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 170000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra AI бародаро ки соли барориш 1994 солай. абиём мотор боша 8 литрай, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошина гуфтай соҳибаш бародаро дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 1.8 простояй, газу бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешавад.
мошина айни ҳол дар ноҳияи фарххора маълумоти иловагӣ нависондагӣ несай бародаро 20 000 сомон нарх шуда ҳисоби бошад ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 121 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошавтай бо муомила дора арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V124 соли барориш 1990 солай. Объем мотор бошад 2.0 литрай, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошина гуфтай бародаро дар ҳолати хубай соҳибаш ҳуҷҷатош ҳастай 4 баллони нави дига задагиай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеай. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро 25 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 152 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошавтай бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз пеш аз эълони навбатиро сар кардан мехоҳам як эълони дигара ба саҳми шумо бирасонам. як бори дига такрор мекунем ки шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд марҳамат бародаро рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. имо ватсап ҳастай мо дар авомон кунед ва мо бошад дар навбари оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996 солай. объем мотор боша бародаро 1.8 литрай, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. мошин нахаду 4 баллони нав дора, номерошам метам. ду пул калид дора, пусидагӣ вабше надора. мошин фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ несай бародаро мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 36 500 сомон мошина нарх кадай ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 222 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила мекунем арзон мешавад. фақат савдо дар пеши мошин карда мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ 2115 соли барориш 2001 солай. объем мотор боша 5 литрай, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи састаниш созай, задагӣ надора, мотор коробка хадавоиш созай. мелишовка кор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 10 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 60 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед биёед ай пеш бо гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Corolla соли барориш 2006 солай. объем мотор боша бародаро 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи расходи бензинаш 7-8 литрай, мотораш масалан намехӯра, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 48 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 292 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёед ай пеш муомила мекунем бо гапзанӯ карда мешавад. нархи хубуш кадай марҳамат шахсони харидор метавонем барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1994 солай, кузофи универсал. объем мотор боша бародаро 1.8 литрай, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш баллонош 200%, маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина айни ҳол бародаро дар ноҳияи Истаравшан қарор дора 25 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 152 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Avante соли барориш 2012 солай. объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш автоматай. мошина бародаро гуфтаи соҳибаш баъди ай вагон якам дастай, мошин камбудин надора, салон тоза, ҳама тарафа мошин қоидавиай. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 115 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имзо агар ҳисобиш кунем 700 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора арзон мешавад. савдо фақат дар бораи капот.
бар ҳама шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имзои эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо наворҳои нав ба нав пешкаши шумо мегардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошед ихтиёр кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.